рӯзатон бахайр ба шодӣ дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи худосозем хубем. Чӣ хеле ки шумо дар ҷадид ҳастед, маҳсулотҳои нӯ чизак дорем. Ма ирӯз чӣ мепазам? Пончики як намуд. Ҳамин фариза кам тараксоз шуда дига мада пончик бипаз, мада пончик бипаз гуфтесай. Чанд бор пончик хаridем, ай магазин хаridем як дита. Гуфтум ки хай биё худам бипазам шуку чӣ хеле меояд. Пончики нарасидагӣ буд, фақат песочни борим буд. Барои мо гирифтум масла, сливочни масла гирифтум, баъд иҷа қаймоқ бугем гирифтум, шакар, тухм, разрихи тел, баъд ванилину, хеле посипка гирифтум. Баъд шоколад ол мекунем, шоколади сафед ол мекунам, ранги розовиро меандозам, ранг мекунам. Фариза бениҳоят нағз мебинам ин ранги розовиро. Барои мо мада розови бикӯ гуфтеста. Ина меқа орд гирифтам. Хай ҳозир шурӯъ мекунем ва баъд якҷоя мебинем ку чӣ хеле меояд. Ма даъму чӣ фақат дидам ҳаму якта гирифтум, хӯрдум, маззаша чашидум бигем. Гуфтум ба чӣ боша, ҳамхеле ба фикрам ки ба ҳамин маҳсулотои ҳамхеле буда, ба ҳамин маҳсулото буд. Барои мо гуфтум ки биё ку якта бикунем гудакода якҷоя бо шумо. Раҳмат дӯстони азиз ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария бениҳоят гапҳои хуб менависед. Аз ҳама миннатдорам. раҳмат барои суханҳои динангие ки дар комментария навистед. Аз ҳар яки шумо беандоза миннатдор. Ва баъзе апҳо гуфтанд ки мо гапҳо нависа будем, мумкин барои мо навистед. Не апаҷоно, мо барои шумо нанавистем. Апҳо, хоҳаро, мо одама блок кардагем, мо одам то ҳатто наметавона бинависа. Мо вай кати гап задем, номерам додем, то ҳатто вай мода зангам назад ки гап занем. Ӯ кияй намедонам. хай касе боша, ҳаволаш бар Худо. Ма вай худмам навистам ки ҳаволат бар Худо. Хай Худо худаш медонад ки бадай ки некай дар назди Худо ҳичке намедонад. халки ма айтида хубум, то аймада гандаи ҳичкера хали ҳеч кадар наметавонад. Барои мо дӯстони азиз, раҳмат ба ҳар яки шумо ки ҳамин гапҳои бениҳоят хуб менависед, дилбардорӣ мекунед одама. Аз ҳама миннатдорам беандоза. ва япаҷон мо хато фаҳмидай гуфта ки барои мо шавҳарат азоб мекашад, ту значит очатра ёд надода будай пухту паза. Апаҷони азиз, агар мара ман ҷавоб навистам, мумкин бисёр одамо ҷавоб дода омада наметавонанд, намефаҳманд. Агар мара гӯш кардаиста бошӣ ё ки тамошо кардаиста бошӣ, маро чанд шукронаи Худо ёд додагиай. 3 соли охире ки пешаи шавҳар карданам, мара хушрӯ ҳама чиро ёд додагиай. Ма ҳама корро метавонистам ба шавҳар кардагим, пухтупазам бигем, рӯбучинам бигем, ҳамаша метавонистам ба шавҳар кардагим. Мара бо хонондагиян 2 сол хонондагиян, 1 сол пешаи хононданам мара ҳама чиро очам ёд додагиай. Баъд 2 сол дига ма хондагим, бо баъди хондагим бо як 3-4 моҳ дар хона истодагиам, бо дар дегдон нон пухтана, ҳамихелеро ҳамаша ёд додагиай, ба ма шавҳар кардагим. Апаҷони азиз, аку барое ки аку дилам дар солеҳ сух мегӯяд, дилтон насӯза, просто худаш ҳамчун як чиро дӯст медорӣ ку ҳамин тайёр кардани ҳамун чиро бениҳоят дӯст медорад. дӯстони азиз, хеле дар фикротон ҳарчи наёред. Анак тухма меандозем. Тухма ки дохтем, шакара меандозам. Дар ҳаминҷа камтарак ҳамин тухма ба шакар об мекунам дар ҳамин як тарафакаш. Дар ин миҳмигоҳ агар омадеста боша, орд чӣ накарда, дар ҳамин чӣ об мекунам ба даст. ма ба даст бениҳоят кор кардана дӯст медорам. дӯстони азиз, чемаяму асбоби ки ҳаста, бениҳоят ма ба даст кор кардана дӯст медорам. Чӣ меган, хеле ҳамуро ҳис мекунӣ ки чӣ кор кардаисти, ҳис мекунӣ да мазза пазашам, баъд мефаҳмӣ. инам хел хай камтараки об кардем. баъд инаҷа қаймоқ монам дар ҳаминҷа меандозем. Хай инам қати шакар як ҷоя мекунам, об мекунам, баъд хамира тайёр мекунам. хамира ки тайёр карда шидам, дӯстони азиз, баъд секретҳои чиро мегӯяд.
бисквита ягон секрет надора. Иншолло ки идаф бо як бори дигар ман нишон медиҳам. Мо даму закаси аму торте ки дина шавҳарам дар аму эфир кардак ва я мо фурӯхтем дӯстони азиз. Аму баъди мо аму видеоро партуфта напартуфта ва я аллакай мода навистан мехарем гуфтам ма аллакай видеоро партуфта будам барои аму удалид накардам. Расидак баъди ӯ бо чанд каси дига навист мо аллакай ва я фурӯхтагӣ будем дӯстони азиз. Ягон чи ҳайф нашидай, ягон чи нашидай. Хайр фурӯхтем рафтак бод я закаси дига ҳаму хел гуфтам ба рӯзи 14 13 баъд 6 килоя. Инам хеле хай дӯстони азиз чӣ хеле ки дидесед шакараш об шид. Инами ма ба дастам ним хеле кадестам шакараш об шидага анаки хамеша тайёр мекунам. Хамеша тайёр карда шидум бод нишон метим хайра ҳама метона. Хай дидем ки ягон камтарак сустай орд меандозем, камтарак сахтай камтарак об меандозем. Ҳеҷ гап надора ё ки шир меандозем. Инам хеле хай тайёр мекунам. Хамешам бод нишон метим шумода. Дӯстони азиз фаромӯш кардам разрехетела. Ина ними разрехетела дохтум. Ирам якҷоя мекунам барое ки разрехетел обязательно дар кора барои чӣ омаданаш камтарак падиён доданаш. дӯстони азиз нами хелхай хамирмо намеқашид тайёр шид. Нами хеле мулоимиш намеқашид. Агар ки омада иста боша неҷа фаризаки кучулуам омад. Салом маги азиз инам хеле хай мемонем дам мегира якам тарай 10 минут дам мегира баъд чӣ мекунемша баъд тунук мекунумшаву дар духовка мемонам. Вай дар духовка буд хеле бирён кардагӣ набуд. Дар духовка мемонам тунук мекунам. баъд дӯстони азизи меҳрубон я 10 минут гузашта ҳозир мекушоемша чӣ мекунемша тунук мекунемша тунук мекунем. оқа тунук намекунем барое ки иуқа намерасаку барои мо уқа чӣ наистай. бигем ки дами дам намекунада вай аму хардагиошам паста как буд. хеле хай тунук мекунам. тунук карда шидам бо нишон медиҳам дӯстони азиз. дӯстони азиз меҳрубон тунукиша намеқӣ кардам. ҳозир нигоҳ кунед тунук нестай. ба инами қолабак ма кругли надорам ба ами гулдорак мегирам чӣ мекунамша хайм хеле пай мекунем бугум. инами қай ғавсиш ҳозир мобайнша хеле мегирам. ами лавлавакош мемонад тамом. бо нишон метим тона дӯстони азиз. дӯстони азиз ма ба инам хеле кришкаи равғани алена касе 2 литра дорад. ма ба ҳавай чӣ кадестам метавонед хай ба кришкаи бақлашка фарқ надорад. ам хеле гирифтестамша барое ки вай мобайнашам хеле ҳуй буд. хай пончик охир типа пончик печени пончик. ин майдакошам мепазем. бо тунукни безеб меша. чанд бор тунукни сахт меша барои мо. ёшам амихел дар бари амо лалаи тафдон мегузорему мемонемша. хай як месанҷем ку чӣ хел меояд. агар дидем хушромад ба мазза омад ҳатман ки кардан мегирем барои кӯдакора. ҳатман ки ба мазза меояд барое ки маскаю қаймоқай ҳеҷ вақт бемазза намеояд. дӯстони азиз инами хеле вообще нишон наметия ҳами чи амира камтаракиам хеле сирхак шидаги золотистки цвет бигем. инам хеле шидагиай ҳозир болои ира ки шоколад мекунем барои амо хеле суп сурх чӣ накардамша. инам хеле пухтай хай
نه تگوشم خشرو پخته ҳозир ёро мегирам хунук кишид ба шоколад мекунам онао мондагиашам меандозам мемонам дар духовка. дӯстони азиз ина майда майда коша бо наваёш мегирим иша мемонам дар духовка шоколадро ол мекунам ва ёрам оро додам мегирам. дӯстони азиз ина иҷа шоколад овкадам камтарак айранги розови дохту меша инам хеле тар када гирифтаистам. ина иҷа посипкай едам камтарак хеле кадаистам посипкамонам камай тез бикунам ки шоколадош тоғ нашава. инам хеле дӯстони азиз барои фариза тайёр када битем ку хеле хурсанд меша. на танҳо фариза ба нои фариза мекунем ҳамаш таметиему просто фариза чанд ду рӯз шид гиря кадаистем мада чи харидем шо бо бред бихаред гуфтам бе ман худам букунам иҷа ту бухӯр неки меаташана бе шоколад хӯрдам ба маззае ки бе шоколадшам ба мазза қашахай посипка мекунем и хай дигаша шоколад сиёҳ кати ором метинам. дӯстони азиз дӯстони азиз меҳрубон инам хеле тайёр кардем пончикомона бугем шоколадҳои болош ҳозир хушрӯ қоқ нашидай хушрӯ қоқ нашидай қоқ акчхал бугум охи қоқ гуфтаистам ях накадай оли хушрӯ ина хеле ишахай шоколади хеле кадам фариза бениҳоят ами розовира нағз мебина ҳами чош ях мекард яташа шиканонда нишон медодам ба ҳар ҳол бияташа мекшанам резонаки хушрӯ акай. дӯстони азиз ҳатман тайёр кунед. дар инҷо боша влога ба поён мерасонам. то влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр дӯстони азиз.